ҳамкорони иззатамон дар маркази тоҷикони Москва мегӯянд, ки мақомот хешовандони онҳоро дар Тоҷикистон бозпурсӣ карда, тавассути онҳо паём фиристоданд, ки фаъолияти худро қатъ карда ба кору бори худ машғул шаванд. Бахтовар Ҷумаев, яке аз омиёни шинохтаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, гуфт кормандони ӯбоб падари ӯро аз Панҷакен ба Душанбе оварда як рӯз дар боздоштгоҳ нигоҳ доштанд ва ҳамсарашро низ, ки дар Душанбе донишҷӯ аст, барои пурсиш даъват кардааст. ин ҳама ба хотири фишор болои ман аст, ки ман ба Тоҷикистон баргардам, гуфтааст Бахтовар ба Радиои Озодӣ. ӯ афзуд, ки рӯзи 2 май шахсан бо мақомоти ӯбоб дар тамос шуда ба ғайриқонунӣ будани истифодаи фишор тавассути волидон таъкид кардааст, вале азбас ки сару садоҳо барои эҳтимоли истирдоди ӯ низ вуҷуд дошт, муваққатан тарки қаламрави Русия кардааст. ҳоло андаке вазъият беҳбуд ёбад, боз ба Москва бармегардам, гуфт ӯ. бино ба иттилои Озодӣ, пайвандони чанд ҳамкори дигари Иззат Амон дар Москва, аз ҷумла Идибек Асанов, Суроби Ҷаҳон, Маҳмадхон Игамов, Ҳусейн Эшонқулов низ ба ӯбоб даъват шуда мавриди бозпурсӣ қарор гирифтанд. аммо мақомот мегӯянд, ҳадафи ин пурсишҳо муайян кардани дар Русия ба чӣ кору фаъолият машғул шудани шаҳрвандони мушаххас мебошад. як мақоми вазорати корҳои дохилӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, даъвати пайвандони ин нафарон барои қазияи Иззатамон нест. вай гуфт, вақте онҳоро даъват мекунанд, фақат мехоҳанд, ки ба фарзандонашон дар Русия расонанд, ки ба кору касби худ машғул шаванд. агар донишҷӯ аст, ба таҳсил машғул бошад, агар ҳуқуқшинос бошад, кори ҳуқуқии худро анҷом диҳад. барои чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар чӣ хоҳанд мегӯянд? суол гузошт ин мансабдор. Суроби Ҷаҳон, ки баъди истирдоди Иззат Амон раҳбарии маркази тоҷикони Москваро ба дӯш дорад, рӯзи 11 май ба Радиои Озодӣ гуфт, пайвандони ӯро ҳам як ҳафта қабл ба ӯбоб даъват намуда забонхат гирифтанд. баъди шунидани ин ҳолат сахт дар ташвиш шудам. кормандони мақомот аз наздикони ман забонхат гирифтанд. гуфтанд, ки агар хонданӣ рафта бошад, ба таҳсилаш машғул шавад, дар шабакаҳо суратҳое ки ҳамроҳи Иззат Амон гузоштааст нест кунад. дар як навори видеоӣ аз бобои дона аз хиёнаткорҳо ҳимоят кардааст, кур карда партояд. наздикони Идибек Асанов, Маҳмадхон Игамов, Ҳусейн Эшонқулов низ гуфтанд, ки мақомоти умури дохилӣ онҳоро даъват намудаву забонхат гирифтанд. қабл аз истирдоди Иззат Амон низ наздикони бархе аз ҳамкорони ӯ мавриди бозҷӯӣ қарор гирифта буданд. аз ҷумла падари Бахтовар Ҷумаевро ба шӯъбаи милисияи Панҷакен даъват карда, телефони дастиашро тафтиш карданд ва аксаран дар бораи фаъолияти ӯ суол карданд. Иззат Амон, раиси маркази тоҷикон, яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон, рӯзи 25 марти имсол дар Москва нопадид ва баъди 2 рӯз дар Тоҷикистон пайдо шуд. дар Тоҷикистон ӯро ба қаллобӣ муттаҳам мекунанд. наздикону ҷонибдоронаш қазияро сиёсӣ меноманд. Иззат Амон пайваста ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард, ки барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрвандонаш дар Русия саъю кӯшиш ба харҷ намедиҳад. созмони зери раҳбарии ӯ ҳамчунин ба муҳоҷирони муҳтоҷ кӯмаки ҳуқуқӣ ва молӣ мерасонд. кормандони маркази тоҷикон дар Москва гуфтанд, марказ пурра кор мекунад ва ҳамарӯза тақрибан то 15 муҳоҷири тоҷик бо масъалаҳои ҳуқуқӣ ба онҳо муроҷиат мекунанд.